дар оғози шӯрабинии дона ба ифтихори ҷашни наврӯзи байналмилалии муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Ҷамшед Табарзода тамоми сокинону меҳмонони пойтахтро аз номи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ифтихори фарорасии ҷашни Наврӯзи Оламафрӯз таҳният намуд. Қайд шуд, ки дар замони соҳибистиқлолӣ мо на танҳо ҷашну оинҳои бостонияамонро эҳё намудем, балки онҳоро ҳамчун падидаҳои дорои аҳамият ва арзиши умуми башарӣ ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ба таври шоиста муаррифӣ кардем. фарорасидани иди фархундаи наврӯзи хуҷастапайро аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бахусус аз номи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба шумо ва кулли сокинони сарбаланди пойтахти азизамон самимона табрик намуда орзумандам мақдами мубораки ин ҷашни бостонӣ бароятон хушӣ беш аз пеш, саодати рӯзгор, тансиҳативу хонаободӣ ва барори кору рӯзгорро ато намуда дар татбиқи нақшаву ниятҳои неки созандаатон баҳри сарсабзиву ободии шаҳр ва сарзамини ҳамешабаҳорамон ки сар то сари олам ба сифати ватани Наврӯз шинохта шудааст барори комёбиҳои наву тоза ва пешрафту шукуфоии беш аз пешро биёрад. Сипас барномаи рангини аҳли ҳунар ва санъати шаҳри Душанбе пешниҳоди сокинону меҳмонон гардид. омили муттаҳидкунанда ва василаи ҳамдигарфаҳмии халқу миллатҳои гуногун будани Наврӯз яке аз бузургтарин ҳикматҳои он ба ҳисоб меравад, ки дар шароити мураккабу печидаи ҷаҳони имрӯза бисёр муҳим мебошад. қобили зикр аст, ки маҳз ҳамин хусусиятҳои Наврӯз дар замини мардуми мо инъикос ёфта аҳли башар тоҷиконро ҳамчун миллати фарҳангиву тамаддунсоз мешиносанду эҳтиром менамоянд. эҳёи Наврӯз ва ба ҷашни байналмилалӣ табдил ёфтани он, ки боиси боз ҳам боло рафтани нуфузи обои Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ гардид, моро водор месозад, ки суннатҳои ахлоқиву маънавӣ ва иҷтимоиву фарҳангии онро минбар низ инкишоф диҳем ва онҳоро ба ҷаҳониён бештар муаррифӣ намоем. воқеан бо фарорасии баҳор ва омадани Наврӯз на танҳо табиат зинда мешавад, балки дар қалби инсонҳо низ меҳри заҳмату талош ба хотири ободиву беҳтар намудани шароити зиндагӣ даҳчанд мегардад. маҳз ба ҳамин хотир ин ҷашни бостониро хурду бузурги мардум сарфи назар аз мансубияти миллию динӣ бо шодию нишод ва дастаҷамъона таҷлил мекунанд. бинандагони гиромӣ, ҷашни байналмилалии Наврӯз дар майдони Истиқлол идома кард ва баҳри сокинону меҳмонони Душанбешаҳр аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барномаи рангини консертӣ ва фарҳангиву фароғатӣ пешниҳод гардид. Валиҷон Шарифзода, Фирӯзи Амон барои барномаи иттилоотии Вақт.